سلام دوستان، خوش آمدید به کانال من. امروز ویدیوی ما باز тройкаҳои новинка. мо дар шаҳри Новосибирск хлопскири на себе қарор дорем. Инҷа задание, яъне мо савдо мекунем. Главный хлопскири нагами кругаш. Ами тоғри магазин 19 остановка, и наша магазин 19 остановка. А ҳар ду пара бидам ана дукончи мо. Нами дукони мо мана дари вихат. Оварда ами гуна тройка духтаро. 42 تا 50 میگیرد. ستاندارد размерش. ستاندارد گفتم خدمت که یک размер 42 تا 50 میگیرد размерش. 5 нумер расцветкаш аст. قدش гуда духтаро. Тройка материала Сингапур, остинош резинка. Ҳамаш қати футболкаш. Футболкаш хебе тоза. Нигоҳ кунед расцветкаша. Ҳамаш аз он поён, поёнаш резинка, гребонакош резинка, остинаш яъне резинви манжетак. Мана футболкаш. Ҳамаш футболкаш як хел сабр. Футболкаш на он қадар дароз, на он қадар кота. 80 футболкаш. ами расцветка ки рӯи экран бинед наличи аст. беҳад сабука ки нағз материалаш ягон чи намешавад духтаро. шушта мепуштаги первый сорт Сингапур. инҳо жилбабое ки наполчат кардем. ами расцветка ки рӯи экран мебинед наличи аст духтаро. ки ба кадом расцветкаш махбус скриншот кунед партед. размеро стандарт оверсайз духтаги, яъне кушодак стандартни 44 то 56 яъне мешад размер. тройка кофта, юбка, сатр. ами расцветка ки рӯи экран бинед наличи аст духтаро. доставки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кардем шуд. доставки мо тариқи почти Россия равон кардем шуд. куртаёкҳое ки Сингапур духтаро аз он поён пешаш замокак 1500 рубли 44 то 50. расцветка ки рӯи экран бинед наличи ҳаст. штапелои белмандо однотони 44 то 50 1500 рубли. се намуд расцветкаш аст. марҳамат ки ба кадом расцветкаш махбус скриншот кунед партед духтаро. инҷа ба ҳаст куртаи дарози хушрӯ белмандо 50 то 56 мехе пасаткадор пешакаш, яъне кокетка кушоди хушрӯтанаш духтаро 2000 рубли. первый сорт белмандо инҳоям 4 намуд расцветкаш ҳастинам. коричневишам ҳаст. инҷа бо двоечкаҳо 1500 рубли. материалаш лакоста 42 то 48 размер мешад. бирюзовый светаш аллакай тамом шуд духтаро. ами якуманги светаш аллакай нест барои фурӯш. дигариёш ҳамаш ҳаст барои фурӯш духтаро. ки ба кадом расцветкаш мақбул скриншот кунед партои нависид размертон. ами светаш тамом шуд духтаро. видео ба аҳамиятид вақте ки видео мемона. видео ба аҳамиятид ки дар бораи либосҳо чизе гуфта мегузорем. беҳад савол мешавад. сурат партои дапа ёки чанд рубл ҳамаш рӯи экран ба навистагӣ размерош ки навистагӣ духтаро. аллакай барои шумо маълум. ман ҳаракат мекунам ки видеое ки барои шумо ба фаҳмотар кунам ки хай ҳами видео аллакай барои худтон гиред ки ин чиз чӣ хел будааст, чандум размер будааст, материалаш чӣ хел будааст. аллакай барои шумо яъне маълумот медиҳам ҳами видео ба мана нигоҳ кунед кадоми шумо ба маҳқул, яъне таби дилатон, размератон скриншот кунед партоед. размеро ки рӯи экран ба ҳаст аллакай ҳами размеро ҳаст барои фурӯш духтаро. айн зоидкиш нест. агар бошад ман менависам рӯи экран ба. мана мо боз палчат кардем. мана мин расцветкаҳо духтаро. инҳо материалаш лакоста. размеро 50 то 58 мегирад духтаро. палчи мерка. материалаш лакоста. инҳо паттам намезанад, бенурам намешавад. штум пуштаги материало инҳо. расцветкаш ба аҳамиятид. доставки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кардем шуд. 5 намуд расцветка.
خیلی کشاده خشرات داره. من از میری 50 نگاه کنید چه کشاده خشرات 52 با میشدنی بیمالال. اینجا هست کاستیومچه ها خودش تاقق به بروک هم تو کاستیومچه ها رنگ روباشکا دخترا هم خیلی پوگویتسه شای материалش خیلی از اونو پایین اینجا در روزکی خشروی 4 نمود رسویتکش از میهایم 44 تا 52,000 روبلی штапел белмандо сафеда мо ҳаст бо ин штапелако ҳами размеро ки экран навистагӣ аллакай наличи аст духтуро ки ба кадом расветкаш махсус скриншот кура партои доставки мо аз шаҳри новосибирск ба тамоми шаҳри россия равон кунем шад тариқи почти россия одаме ки тариқи почта бор гирифтагӣ намедонам ман яъне нависид мефаҳмам ки чӣ хел бор мегирид почта беҳад осон барои ки инҳо почтаи давлатӣ бемалол хеби ягон фанду фире почтаи давлатӣ бориш бурда мерасонад духтуро аллакай мо сеюм сол аст ки тариқи интернет магазин кор мекунем марҳамат ки ба лозим бошад нависид ягон чӣ боқӣ саломат бошед то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.